Дар мулки тоҷик дилбаре дидам, қашанг борик ахтаре дидам. Дар мулки тоҷик. Чина братан шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина братан Чингисхан, Чингисхана. Это мой папа. Это моя мама. Они позвонили и вместе. سرخط خبرها. This West Coast, where niggas gang bang the most. Nigga, this West Coast, nigga, this West. Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van. Legacies. Дӯстон, салом. Агар шумо ё ин ки ёру бародарони шумо ба сарҳади Қазоқистон рафтанӣ бошед, ба шумо як ширкати боваринокро тавсиҳа медиҳем. Шуморо бо мошинҳои комфорт аз ҷои зистатон гирифта ба Қазоқистон бурда меоранд. Агар муҳлати регистратсия ё ин ки запрет дошта бошед, пешакӣ ҳатман занг занед, бародармон ҳамаашро мефаҳмонад. Боз агар занг занеду аз номи канали мо Ҳазл Шоу гап занед, ба шумо 500 рубл скидка мекунанд. Рақамҳо дар рӯи экран ва дар комментария. Алло, ҷон. Ҳамун магазин ки нагуфта будумтон ку, Малика бутик. Ҳамун ҷо омадам. Магазин? Картатона даст май. Ҷон, именно материал эксклюзиви гуфтагӣ ман ёфтам. Чӣ эксклюзив? Нархшам уқабат нест, 10 000. Бигирмша? Майлу, майлу, бигӣ. Майлю материало, ҳамун сумочкаи гуфтагӣ ман ёфтам, ай бренди Альдо да ёдат аст. Қати каблукош ёфтам бо. Нархшам уқа қимат не, 1200 сомонак. Бигирам? Сумкара гирифтанӣ? Ушам, бигӣ, бигӣ. Ва бо абайёршона намегӯ, чӣ хел цветш мада маъқул шид, биё ишам гирам. Нархш уқа қимат нестай, 2000 сомонак. Абам абамаша ушам бигӣ. Майли, хай. Бародар, ман ҳамҷа телефон мондагӣ будам, амро надидай? Телефони шумо, ака? О, миннатдор, брат, гап нест, миннатдор. Эй, ман дар чиво дар дунё одами нодаркорам ку, агар ҳамин рӯз бимбирам, бо отам сари қаврам мерам, мега бимбир ба ҳамин рӯзу. Чери бачаҳои ҳамсоя шида наметонӣ? Навои зинда гаштан, ту боши мурдӣ. Такой гузарашни. О, раҳмат, бачам, раҳмат. Хонагиотр нағз тарбия карданд, ҳазор раҳмат ба падар модарат. Тарбия? Ками маъруфа мара кабинети 14 мегӯ, файро мекунӣ, кабинети мо биё, аюкои гарм саркарагӣ тоз мӯйсарбурита ҳаст. Мо чизои мо ки таст, ки медисина пеш рафтагиам. О, эҳтиёт. Мегум, бародарон, ин қасикаву сурати ҳами шилика нигаҳ мекунам, не кара, не кур. Иси мара гӯшка пат фукудаем баргали оре ки ҷо ту гав мезанӣ. Охи ҳози биёрумад кабинет 14 денкат кунам, ай кадом хитоӣ. Тира ҳеҷ вақт тоҷики тоза тавлуд намекунам. Чемпира тавлуд карданам браве авқоти бугирифтагӣ серӯзинаро бихӯра бирова дар бихия дарахти қоқшидагӣ бирина сал шава, пору шава, хубай. Ака ай ту ба фикрам поруам намешава. Барои ҳамун чӣ мегӯм, додарҷон, пота чени курпа дуруст ки. Айдими ҳамун кондуктори шава, полни пир накунам, ҳамун маршрутката рост бигирам биёрам 14 байс рост родом бирӣ. Чӣ дар кора пота чени курпа дуруст ки, додарҷон? Чӣ дар кора хита пазварошни грижа мекунӣ? Ростои содан ба бисёр мумкин намешава. Вале ҳам хубае ки дам маштука кор кайсӣ. Барои ҳамо айдими корча, айдими зиндагӣ. Як, ду, се. Асали ма ба ҷоша ёфтамад, қичоқат мекунам, бусад мекунам. Агар наёфтед, ма дар шкафам. Маото пира кампир 2055 дар дасти пира кампир да сову. Холи лабат кард мара маҷнун, ӯ чашмони сиёҳ кард мара дилхун. Кош бубинам ҷамоли ту дубора, ту шаби табиби ману ба дил дармон. Туи насиби ман, дилам ҳис мекунам, ори тура ҳис мекунам. Дили мани, ай ай ай, азизтарини. Эдак кунат бигом, беномус, бумбар. Ёвони масҷид шита намоз хондисай, ваҳдатӣ медорӣ. Гуфтае ку дар хони худо ҳами ваҳдатиро як бисанҷим ку, чӣ гап мешида боша. Гуфтае парвардигоро 1000 рубл дар кор шуд, ҳамин рӯз ягон ту кору буд накард. И ваҳдатӣ ҳам нигоҳ мекунӣ, гуфтае кисе боша дар хони худо муҳтоҷай. Кисчи мекоҳ як 500 сима мегири, сири кисчам хеле мекунӣ. Гуфтае братан, инеро биги, дуо ку дар ҳаққи мо, мо ай ваҳдате. Пулам хел мегири, мега ҳазорон бор шукронат парвардигоро, на ки ҳамаи пул ба дасти ваҳдатӣ роҳӣ намекард, ин бо 500 рублшо кам оварда. Сарбаланд боше мардуми ваҳдат, период. Асбидагист и проблемаи байни ма тура бартараф кардан дар кор. Ором шавен, уқа проблема нест, проблемаи майда, бартарафш мекунем. Чӣ хеле проблема нест? И проблемаи майда дасти тура қабда, дигар сар намета. Ҳалш мекунем, ором шавен. Рост мегаем, бача, и проблемаи майдак а ҳалшавӣ надора, рафтем. Ман чӣ кор кардам, ту мана темаҳои безеб дорӣ. Нисбати ман ту ман чӣ бадӣ кардам? Короче, гӯш кун, Алишер, пеши духтарао мерим, дастамо меқапӣ, гирӣ мекунем, мегӯем: «Ассалому алайкум, духтараи хушрӯ, мане дадом зиқ, ман худам зиқ, чунки бувамо мои патофта брафтаям, барои ҳамун, чтоб дадом зиқ нашавад, ман зиқ нашавам, бувамо намешид ми баногун, дадом ба келин як дуруст бишавид», мегӯӣ, фаҳмидӣ ми? Ҷонаш ба асони девушка меёвам. Чӣ план? Э, фақат ман ме, ту дилам ба зади проблема ҳод ки носе те сарам дар ки дос носе. Гӯш кун, майли, ман носата метиҳам, но ту акай носа киштана сар кардӣ? Худи якум бор мани дидосиги бой нагӯ, ман нос кишта мегаштам. Ту намекишти ку пеш нос, Алишерҷон, ту бачи наз буди ку. Ту чӣ хел гап задуси, как будто пуштаманда дадом ҳая. Ну ман дадоми дадо. Ту дуруст ми, бача? Калтак тайёр кунам, мезаданатон ба ё тасмами? Аптекава даро, ман мегӯям, зеки мезадагӣ ман. Кандан дар кора ин шаҳр. Ин шаҳранда ганда сахт мезадааст. Спасибо за просмотр и дальше ба тоҷикӣ мегӯем: подписаться кунед, занҷироқа биҷиқену нарчилика бардорем. 361 волта райдер ванилем падарка дар дуруни торта. Басои бузбала баробари гӯш кардани раб наҷум ба кала, адреналин дар мағзи сарам баробари задани бигма.